Assalomu alaykum bинандагони азиз. Мо дарахтшунем идома дора. Дарахта дер шунем чхеле ки гуфте бародаро ки чи ба дер шунди, чи ба дер нашунди. Дар навори гузашта ҳам гуфтем бародаро. Дарахта мисли ки дар холодильник нигоҳ мекунӣ, ҳам хел барфа мевардем дар болош 3-8 буд, дар барфа дигар ҷо мевардем дар болои решаош, дар ҷои тай хок будагиш. Мемондем ки зинда нашава, завадид нашава, ҳаракат накуна, бедор нашава. Ҳамин хелам чормағзо гул кардан бигем кашола кардани хели калон шудагианд ки аймон нав бар карда истанд ниҳоломон. Ба хотири ҳамо ки мо хунукшу нигоҳ доштем ва шинондем, ниҳола халос кардем. имрӯз якум рӯзае ки овёрӣ кардем иҷара. Дер кардем, бозам дер кардем, не ки имрӯз овардем, расондем. Ина дидесе ки 1-3 метр ҷо ов рафт нав. Ина бародарози шланги мо ҳозир аша. Бародаро ҳамин хел шланги 50 овардагием, шланги 50 мун нарасид. ҳисобмон камтар нотуғри шуд. Давомша 300 метр, 350 хай 400, қариб 400 метр бигем. шланги 25 друнша 30 берунш ба фикрам. ҳамо хати овардем, на давлени ҳаст, хушрӯй шояд ки ҳо бо болорам биброя. Ба телефон санҷида будем баландии чишмара нишон додам дар ҷо. Баландии чишмара ва иҷара чен кардем, ҳо то ҳамиҷора бояд ови чишма биброя брава. Ин ягон 30-40-50 метрига боло ов меброя. 50 метр поён ки аст давлени дора. болотараш ки бироварди шояд кафидани шлангам имкон дора, лекин шлангам шланги бахватай. шланги ғавз гирифтем ки накафа. ва ина нигоҳ кунед ки ов ҳаракат дора, ҷубори мо тайёр нест. нигоҳ кунед ки ҷубора бояд биканид, тоза кунем. мо фақат як пай плуг омадагиай, пай ду корпус омадагиай, фақат тамом. баъди кандан, баъде ки пай ду корпус омад, мо борун зад, кам сахтш кардагиай. ова мебандем, ов камтар мулоимш мекуна, лой мекуна. мо кашидан мегирем, барои ки ов таҳ нашина. лой кишед, ов таҳ намешина. ҷубора кашидан мегирем, дига ов давида рафтан мегира. ва борунам ки зад, поён светхокай, болош ягон 50 сантиметр сияххок. ов ай сияххок мегузара, светхок қатили хишида меяд. дар ҷе ки омад, светхок берун мебра, ов берун мебра рӯи светхок. ям ба фоидаи мо. ина бародари азиз, дидеси токҷорай, ахираш диёрдес. афир и ов 2 рӯз меравата, брава браса дар ахир. хай ба ҳар ҳолам ов омад, ҳаракат кардем. брем як кедман ё ки бел биёрем, иҷора кашидан гирем майда ҷон нест. нав ҳаме ов омада дам моҳот чида кида шалпар дидем. хоб бародари азиз, ниҳоломон савз кишидан, баъд боз нишон метиҳема. аз ҷубора бикашем, брем ришминатурош эмраши чормағзира. бародаро арафҳои идо қатӣ, қадр қатӣ, шаби қадр қатӣ. зинда бошед, дар амон ялло. ҳам видеои кӯтоҳакак, то боздид. ва бародари азиз, дар охир навор гуфтанем ки бародаро хай хела ғамтон додем ба ниҳолшинонимон. хай чӣ хел бигӯм, гуфтаям марда ки дар ҷонам задӣ гуфта ҳам хелӣ шид, лекин ба ҳар ҳолам чӣ хеле ҳаракат кардем, кора буд кардем. 2 сол шид мегуфтем ки ҳамин кора бояд мекунем, бояд бикунем, кардем. ина бародари азиз, ваъда дар пеши ҳамаи шумо ки пагаи дига ида ба тани сиҳат бигзаронем. баъди як рӯз, ним рӯз баъди насиб боша, ай ҳамиҷа мешинем. қариб 60-70 километр боло зебогии табиати вахиёи болора ба навор мегирем. шумо ҳам тамошо кунед, ҳаловат баред. зинда боше бозам бори дигар, дар амони алло, то боздид.